хабарҳои иқтисодӣ имрӯз 19 декабр дар Паём ТВ. орди Қазоқистон боз дар Тоҷикистон қимат шуд ва пас аз каме поин рафтани нархи он мавқеашро баргардонд. Агар ҳафтаи гузашта як халтаи 50 кило орди тавлиди Қазоқистон ҳудуди 300 сомонӣ арзиш дошта бошад, ҳоло қимати ин ор дар бархе аз бозорҳои пойтахт ба 320 сомонӣ расидааст. Як халта орди истеҳсоли ватанӣ то ҳол 280-290 сомонӣ арзиш дорад. Талаботи солонаи Тоҷикистон ба гандум 2 миллион тоннаро ташкил медиҳад, ки ҳудуди 1 миллионашро истеҳсоли ватанӣ таъмин мекунад. нархҳо ба маҳсулоти ғизоӣ дар Тоҷикистон давоми моҳи ноябр 0.9% ва маҳсулоти ғайриозуқа 0.3% боло рафта, хизматрасонии пулакӣ ба аҳолӣ баръакс 0.1% поин рафтанд. Дар ин бора агентии омори ҷумҳурӣ хабар медиҳад. То ин дам арзиши маҳсулот дар зарфи 3 моҳ поин рафта буд. Дар зарфи 11 моҳи соли равон дар муқоиса бо ҳамин давраи соли гузашта сатҳи таворрум 3.5 банди фоизӣ аз 7.5% то 4% поин рафт. аз ҷумла аз оғози соли ҷорӣ маҳсулоти ғизоӣ 5%, маҳсулоти ғайриозуқа 3.3% ва хизматрасонии пулакӣ 2.5% қимат шуданд. дар бозори маҳсулоти озуқа тухм 45.4%, сабзавот 20.5%, шир 14%, орди гандуми навъи якум 8.6%, маснуоти нонӣ ва ярма 7.3%, шакару маҳсулоти қаннодӣ 6.3% қимат шуданд. нархи маҳсулоти ғайриозуқа бештар боло рафта, маводи шустушу 20.3%, сӯзишвории дизелӣ 16.2%, матоъ барои сару либос 4.9%, маҳсулоти сохтмонӣ 3.9% гарон шуданд. нишондиҳандаҳои ҳадафноки таворрум барои соли 2022 аз ҷониби Бонки Миллии Тоҷикистон дар сатҳи 6% пешбинӣ шудааст. дар соли 2021 низ ба ҳамин миқдор болоравии нарху тарифҳо дар назар буд, лекин сатҳи таворрум аз рӯи натиҷаҳои сол 8%-ро ташкил дод. Ӯзбекистон Тоҷикистонро ба 10 гонаи шарикони тиҷорӣ ворид кардааст, ки аз ин кишвар моли бештар мехаранд. бино ба иттилои агентии омори Ӯзбекистон, таи 11 моҳи соли ҷорӣ Тоҷикистон аз Ӯзбекистон бар ивази $463 миллион молу коло харидааст. Русия, Чин ва Туркия сегонаи харидорони пешсафанд, ки Ӯзбекистон ба онҳо $6 миллиард و 600 миллион содирот доштааст. ин дар ҳолест, ки мақомоти Тоҷикистону Ӯзбекистон аз афзоиши додугирифти мол миёни ду кишвар таи солҳои охир гузориш медиҳанд. аз ҷумла қаблан иттилоъ дода шуд, ки агар дар соли 2018 гардиши савдои молу маҳсулот миёни ду кишвар $287 миллион Иёлоти Муттаҳидаи Амрикоро ташкил дода бошад, пас ин нишондиҳанда дар соли 2019 ба $362 миллион расид, дар соли 2020 ба $334 миллион ва дар соли 2021 ба $448 миллион баробар гардидааст. дар сохтори гардиши савдои хориҷӣ ба иттилои мақомоти тоҷик дар соли гузашта наздики $130 миллион Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ё 28% ба содирот ва $318 миллион ё 72% ба воридоти молу маҳсулот рост меояд. нархи арз. Бонки Миллии Тоҷикистон арзиши сомониро нисбат ба асъори хориҷӣ барои имрӯз 19 декабр эълон кард. тибқи нишондоди Бонки Миллии Тоҷикистон, арзиши 100 рубли русӣ барои имрӯз 15 сомонӣ ва 65 дирам аст. ин ниҳод қурби миёнаи фурӯши $100 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар муассисаҳои қарзии Тоҷикистонро 1020 сомонӣ ва 42 дирам арзёбӣ кардааст. Бонки Миллӣ қурби миёнаи фурӯши 100 евроро 1085 сомонӣ ва 11 дирам арзёбӣ кардааст. нархи тилло. баҳои ҳар унс тилло дар муомилоти субҳи имрӯз миёни бонкҳои Лондон $1810.21 муомила шуд. нархи нафти хом. нархи миёнаи фурӯши ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои Intercontinental Exchange ва Brent фьючерси Лондон $82.80 муомила шуд. нархи миёнаи ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои New York Mercantile Exchange ва Lightspeed Oil New York $77.39 муомила шуд.